салом, хабарҳои радиои озодиро аз рӯзи панҷшанбе 17 март тақдим мекунем. 16 март вохӯрии муовини якуми вазири кори хориҷаи Тоҷикистон Низомиддин Зоҳидӣ бо намояндаи минтақавии раёсати комиссарияти олии созмони милали муттаҳид оид ба ҳуқуқи инсон дар Осиёи марказӣ Элизабет Дакошта баргузор шуд. дар мулоқот масоили марбут ба вазъи ҳуқуқи башар дар Тоҷикистон баҳс шудааст. ҷонибҳо дар бораи сатҳи ҳамкориҳои ҳукумати Тоҷикистон ва ниҳодҳои дифоъ аз ҳуқуқи инсон дар созмони милали муттаҳид ва омодагии Тоҷикистон барои баррасии ҳисоботи навбатии Тоҷикистон дар шӯрои ҳуқуқи инсони созмони милали муттаҳид изҳори назар карданд. тафсилоти бештари ин диду боздидҳо дар даст нест. дар сафари ахири худ ба Тоҷикистон гузоришгари вижеи созмони милали муттаҳид дар умури ҳуқуқи башар ва озодии баён Дэвид Кай аз вазъи ҳуқуқи инсон дар кишвар интиқод кард ва машварат дод ки дар шароити набуди оппозитсия дар Тоҷикистон райпурсии тағйири қонуни асосӣ беҳтар аст баргузор нашавад. дар посух ба ин изҳорот ёвари президенти Тоҷикистон Маҳмадалӣ Ватанзода аз қарори баргузории референдум ҳимоят кард ва гуфт ки ин маърака мутобиқ ба қонунҳои Тоҷикистон ва раъи мардум барпо мешавад. дар ҳамин ҳол мақомоти интихоботии Тоҷикистон ба баргузории райпурсии тағйири қонуни асосии кишвар омодагӣ мебинанд. Комиссиони маркази интихобот ва райпурсии Тоҷикистон гуфт барои таъмини ҳузури муҳоҷирони тоҷик дар Русия низ рӯзи 22 май дар 3 шаҳри калони ин кишвар нуқтаҳои овоздиҳӣ боз мешавад. ин нуқтаҳоро сафорату консулгариҳои Тоҷикистон дар шаҳрҳои Москав, Уфа ва Екатеринбург ташкил мекунанд. дар рӯзи райпурсӣ ва ё референдуми умумии миллии интихобкунандагон танҳо ба саволи оё шумо тағйиру иловаҳоро ба қонуни асосӣ қабул мекунед бояд посух диҳанд. ин тағйиру иловаҳо аз 41 банд иборат буда муҳимтарини он бардоштани маҳдудият барои иштироки раиси ҷумҳурии кунунӣ Эмомалӣ Раҳмон ва ҳам иҷозати пешбарии номзади 30 сола ба интихоботи президентӣ мебошад. дар сурати қабул шудани ин тағйирот Эмомалӣ Раҳмон метавонад бемаҳдудият ва ҳам писараш Рустами Эмомалӣ дар соли 2020 номзадии худро ба курсии президентӣ пешбарӣ кунад. як сол баъди қатли ваҳшиёнаи духтари 27-солаи афғон Фархунда Маликзода дар Кобул як созмони мудофии ҳуқуқи занон ва ҳизби сиёсие дар Афғонистон таваҷҷӯҳи мақомотро ба ҳуқуқи занон дар ҷомеаи кишвар ҷалб карданд. фаъолони ҷамъиятӣ аз мақомоти афғон тақозо карданд ки дар амри ҳимояти ҳуқуқи занони афғон дар ҷомеа иқдоми бориз ва муассиртаре бикунанд. Фархунда як сокини шаҳри Кобул бо иттиҳоми дурӯғини оташ задани саҳифаҳои Қуръон аз ҷониби як марди тоҷири Тӯмор рӯзи 19 марти соли 2015 зери мушту лагади тӯдаи мардони хашмгин қарор гирифт. баъди куштани Фархунда ҷасади оташ зада шуд. наворҳои видеоии ин ҳодиса баъдан боиси маҳкумияти шадиди ҷомеаи дохилӣ ва хориҷӣ аз беҳуқуқии занони афғон шуд. ҳафтаи гузашта додгоҳи олии Афғонистон ҳукми 20 соли зиндони тоҷирро бетағйир гузошт ва собит кард ки ин мард ба Фархунда тӯҳмат зада будааст. додгоҳ инчунин ҳукми 10 то 20 соли зиндони 12 омили дигари қатли бераҳмонаи занро тасдиқ кард. журналисти Радиои Озодӣ ҳамкори собиқадори мо Мирзонабии Холиқзод бар пояи як пурсиши нашрияи нигоҳ хабарнигори сол унвон шудааст. ин унвон баъди пурсиши 50 корманди ниҳодҳои давлативу хусусӣ адибон ва рӯзноманигорони тоҷик барпо шуд. нигоҳ мегӯяд ки манбаъҳои хабарии Мирзонабии Холиқзод Радиои Озодиро ҳамоно аз расонаҳои таъсиргузору фазосози муҳити сиёсӣ ва иттилоотии Тоҷикистон нигоҳ доштааст. Мирзонабии Холиқзод 21 соли охир ба кор дар озодӣ пардохта аз муҳимтарин чеҳраҳои хабаррасони озодӣ, муаллифи барномаҳои вижеи радиоӣ ва аз устодони журналистони ҷавон боқӣ мемонад. мусоҳиба бо Мирзонабии Холиқзодро дар шакли муфассал дар сомонаи Озодӣ тамошо кунед. дар шаҳри Хуҷанд мақомот ва ҳам аҳли ҷомеа ба таҷлили ҷашни Наврӯз омодагӣ мебинанд. барои нахустин бор дар ҷашни Наврӯзи сӯхт Корвони наврӯзӣ ташкил мешавад. ба ин муносибат ҳамарӯза дар маркази Хуҷанд 6000 ҷавону наврас ҳунарнамоии худ дар карнавали наврӯзиро тамрин мекунанд. масъулин мегӯянд дар ин маъракаи азим ки эҳтимолан 25 март доир хоҳад шуд, намоиши анъанаҳои миллӣ, маҳсули ҳунарии мардумӣ ва ҳам рақсу бозӣ ташкил мешавад. дар ин ҷо тамоми ҳам донишҷӯён ҳам
мекунанд, ҳам соҳаи саноат, ҳам кишоварзӣ, дигар ҳамаи соҳаҳои ҷабҳаи хоҷагии халқ дар ин ҷо иштирок мекунанд. онҳо бо муваффақиятҳои худ бо рақсу бозию анъанаҳои миллии худ баромад мекунанд ва дар меҳмонии мо аз дуру наздик омадагиҳо метавонанд аз наздик бо анъанаи миллии мо шинос шаванд. донишҷӯёни ширкатдори тамринҳо ба хабарнигори озодӣ маъсуми муҳаммад раҷаб гуфтанд, ки дар рӯзҳои тамрин онҳоро аз дарс озод карданд ва баъди ҷашни наврӯз онҳо дарсҳои иловагӣ хоҳанд дошт то аз барнома қафо намонанд. барои тамошои шакли пурраи ин навор ба сайти интернетии Радиои Озодӣ, шабакаҳои иҷтимоии Facebook, YouTube, Twitter ва ҳамзамимаи Радиои Озодӣ ба рӯи телефони ҳамроҳ муроҷиат кунед.